Ай вой, хай ҳамеша зиндагӣ дорем. Аку ин хонаҳои баландошиёна ҳамиқа хубӣ дорӣ ки ҳамсояи бисёр дорӣ. Не ки охи ин ҳами зинпоёш қти буромудану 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 бо авсу бо як азоб фуромудан ана ҳамиш безир. Вой, бо ҷангу ҷанҷол бо я худ мекунай, намекунай, намедодай ки дили ҷигири моро ба ҳамун товон куда. Дар кор нест, ҳаргиз дига дар архари хона зиндагӣ намекунам. Рафтем. Чӣ гап шуд? Бо ҷанҷолай ку? Куҷо? Ту чӯ ба қаҳру ғазаб? Мерам хони ота, мерам, дига дар ҳаминҷо зиндагӣ намекунам. Тамоман, умуман дар кор нестай. Мехезу мерам, безор шидам. Неки ку гардани шайтоно бишкан, и хеле ҳила наку, и хеле нағма наку. Зафар як бачаи озода, чӯ бечорака мепартои мери. Ту ақлан о ин ҳам бечора маро бо омад бобӣ мегир, раҳми ҳамиро намехӯре, ай пеши ма дур бурда. Э, бечораи чиай вай бобӣ, бечораи чиай? Акам ду карчки ду пиёзи меордам, ишки моро сер мекардай, ба ҳама ак моро товон кардай. Дар кор нест ҳам хеле зиндагӣ, безор мам хеле зиндагӣ, умуман намекунам хеле зиндагӣ. Охи эй эй, то бикӯ, ақиб бигард, ин напартои наре, ин зиндагие пастӣ дора, баландӣ. Намеём дига, дига намеём, дига намеём, мерам, дига намеём. Мери, ду рӯзда пушаймон мешӣ, мегардӣ, меоӣ. Ҳеҷ пушаймон намешам, бобӣ, мерам, дига намеём, ҳаёт танаби, дига ҳаминҷо намеём, безор ман хеле зиндагӣ. Ай ҷавоное, шумо чун кӯтоҳ андешин, кӯтоҳ ақлтон созай, ақлтон, доништон аймарам зиёдай, не ки ҳамин дурандеш нестеда. О чӯ мепартои мери, чӣ камбудиай? Ино бобӣ, гӯш кун, ҳамин хит агар хонае боше ки на шав хорӣ, на рӯз, рӯз то бегар, шав то саҳар, вақт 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 ҷанг разбор, вақт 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 ҷанг разбор, худут дар ҳамхели зиндагӣ тоқат мекунӣ? Не, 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 тоқат намекунам. Намекунӣ, а? Дидӣ, ана бирой анамуху Зафарам тоқат накард, мо мерем. Дили худмон коргар интихоб кардем, коргар киро кардем, садқаи номи эҳтиром шувӣ. Рӯз ним рӯз шида, ба ту дига кай кор мекунӣ? Кай ба ту кор мекунӣ? Наме дасту дар кор мезанӣ ки бо пешоним арақ кард, ташинагӣ дил сӯхтум. Биё ба сарқинӣ кор ку, нихо одам ҳами хеле шух. Вое, вое, ба қадри одам мерасӣ, одам қадр мекунӣ, не ки там ба қадри ҳама одам бирас. Охи садқи вой, я ту омадӣ? Биё, ягар соигида дам бигӣ, иҷ биёе, иҷ биёе. Ман хиёл кардам ки ҳоли ту ниомадӣ. Омадам, омадам. Хеле омадӣ, ҳеҷ ҳеҷ кор накардӣ ку. Ҳа? Ҳолиам ҳеҷ кор накардӣ ку. Э боби, ҳар рӯз хуш, ассалому алайкум. Чӯ ирӯз дер шид ин қадар? Ва алайкум ассалом. Чӯ дер кардӣ ирӯз охи? Хотир кардем, мо хиёл кардем ки ту дига намеоӣ яко. Э, ма чӣ хел боби, ман вақте лавз кардам, ваъда кардам, миём. Ой, ҳама корро монда ки ич хеле шид. Чӯ боби, напурс ки, напурс ки, хамам аламам зиёдти бад шид. Чӣ гап? Хамам алам дорам. Куни гри клон қти миём, дер мекунӣ, ту шом ғурғур мекунӣ ки дер мекунӣ, дер мекунӣ, дер мекунӣ, дер нашуд, гуфтам миёна бур кардам, бани ҷангал қти омадам. Дуруст кардӣ. Хеле раҳ кӯтоҳ мешуд. О, бемади раҳ кӯтоҳӣ зад баллони белику кафида. Вой, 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 вой. Ман ҳамон баллони велик нав ҳамин ҳуй кардум, соз кардам, акам дам кунам, гуфтам я ҷои кафидагиша. Дуруст, дуруст кардӣ. Ки ай туруи ҷангал як духтар пайдо шуд, як духтар пайдо шуд. Духтар? О. Дар дуруи ҷангал? О, худам наслем нест. Ки духтар? О. Худаш тоха. Охи. Дар дуруи ҷангал? Дар дуруи ҷангал. Не. Худаш тоха пайдо шуд, ман гуфт ки чо кеси? Гуфтам намебинӣ? Адуши намебинӣ? Гуфтам роҳат кесам. Ман қарибат ма гуфтам охи. Охи? Авак духтар гашт, гуфт ки мефорта адуши роҳат кунӣ. Кӣ гуфт? Духтар. Вай. Чаро гуфт? О. Е, ӯ духтарам не ки духтар буда, духтар ҳамуқ меши боби. Дар дури ҷангал худаш тоқа. Худаш тоқа. Бе кудом туурда будӣ? Куҷо балони вели кафӣ? Ина он аҳмуд тарафи шумо дури ҷангал дуромадан да итиме як гардиш мешавад. Гардиш не, дираҳа меша, дираҳа меша ку. Сари дираҳада? Сари дираҳада. Баъди хорои Марғилон. Ана ҳамуҷа великима кафид балонуш. Ай кудом роҳуш омад? Ай ин роҳуш омада ки айра? Ари чап не, ари рост омада, ростаки. Соати чанд буд? Саҳари рӯз охи кор дом беса будам. Вай ҳамун ту ҳар рӯз мегузашту боша. Ман ки ҷо медонам. Ман ҳамин рӯз дидам ҳамун духтара. Бипурсидиш. Не охи, медонӣ ман гапи мана гӯш кун. Хай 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 хай, ӯ омад. Ӯ духтара мебинӣ ку. Туро гуфта ки чӣ кор кардаси? Ай қаҳри бад ту гуфтаси. Намебинӣ, роҳат кудосам. Ҳам хеле гуфтум роҳат. Ба вай чӣ гуфт? Вай гуфт ки мефорта аз души роҳат кунӣ. Ҳам хеле гуфт. Баъд ту чӣ гуфтӣ? Гуфтум бале мехоҳам, мехоҳам, мехоҳам. Ҳумоқи? Ҳумоқи ба вай чӣ гуфт? Ба атёркара айдасам кашид гирифт. Зад и балоншам кафон. Ана гуфт ки аз души роҳат кун. Безор шидаме, не ки дар ҷоном зад. И бои ҷору куҷо кардигӣ бошанд. И чӣ то баргай агар инами успети руфтан намекунӣ, ҷа мекунӣ, мегирӣ ки бо мереза ҳамаш аяла. Нафасам гирифта ке и чӣ гапае? Э ақлан бе дар ҳамин лави ҳамин овя и қад бишинам, я бод ҳавои тозда нафас бикашам. Уфе, ҳарчи ки ҳамин дарахторам дар вақташ касе дар ҳамин ҷо мондай, ба ҳамиё хушом биромадиянд. Неки бошам дари афто дари ҳавлӣ ё ку сухта пухта нами меғалтидам агаре. И чӣ гапае? И чӣ хели ҷое агар гуфтум сини ҳамиётам дар кор нест, дар қишлоқ намеша, нафас кашида намешава. Неда маҷбурам биги биёр дар ҳамин ҷо маро шубте. Тоба кадаме и овози и чумчуқу и пашаву и курпашаву и мурғу гову бузу хири иёро бино. Вағ виғ вағ виғ и чӣ то овозае ягон минут умуман гӯшод ором намешие. Дар ҷоном зад некие. Офариной ма, офариной ма ки чӣ хема дари овози и пашаву курпаши ё вуз вузи иёду ку тоқат када шитаме. Офарини пашаву курпашаҳои мо, офарини пашаву курпашаҳои мо ки ин қадар ғурғур ҷанҷолои ту тоқат кардосем. А?